Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Иншоалло ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастем ва имрӯза влоги моро ай тайёр кардани рафида оғоз мекунем ва гуфтанем ки дӯстони азиз, дугонаҳои азиз, медонам ки бисёри нафарои мо дар ғарибием ва и ҳатман барои занон лозим аст. И влоги ма, видеои ма то охири видеоро бо ма бимонем. Иншоалло ки якҷоя тайёр мекунем. имрӯз влоги ма аз тайёр кардани рафида. барои рафида медонам ки занакҳо ҳамамон дар ғарибием, баъд нонои очагӣ, нонои дегдонӣ барои мо зарурае. Баъд мехоҳем ҳамин чизоро мисол бихӯрем ё ки тайёр кунем. барои ҳамин имрӯз хостам ки барои ҳамин занои ғариб як тайнами влог дар бораи рафида, тайёр кардани рафида. То охира бо мо бимонед. ҳозир мо якҷоя тайёр мекунем. ва дӯстони азиз, анаи болишта ман нав харидагим. Ина ҳозир мебинем ки ман ай болиш чӣ тайёр мекунам. ин болишро нархш наканда, ин болиш нава. ҳозир ман меканемш, баъд аз амин болиш тайёр мекунем рафида. инақад дӯстони азиз, ман духтаракҳои хушрӯ ман кандам. Чӣ хеле мебинем, ина даруни инем хеле пахта дора. Касе ки дар олмоной вай магазино пуринем хеле болиштакан. Метонем ки ай магазин харидорӣ кунена ва бахтона ягон рафидаҳа, ягон хеле чизи остинчаҳай метонем ки айни пахтааку тайёр кунем. ҳозир ман инамира холӣ мекунам. Агар ки бишава аз ҳамин чизи худаш ҳеҷ навай тозае, навай мағоза харидагимаш, ай ҳамин чизи худаш метонем мо чӣ вай кунем, чиш мегӯям, қолаби рафидара тайёр кунем. ҳозир мебинем агар ки майдагӣ куна хай ҳаст материале ки ман ай материал чӣ тайёр кунам. ҳозир ай анами дӯстони азиз бинед как расай оли ҷаноб. Ман размери рафидаро ба чинем мегирам, барое ки хай ба чини ҳамун лист, яъне ки листи духовка ба чини ҳамун мегирам. И камакак метонем ки калонтара чӣ кунем, барое ки вақте медӯзем тай дарз меояд. барои ҳамин хай ман хел кардам ки майдагӣ мекуна. Вай болиш ки не як чин будаед, ҳатто барош хеле кушод будем. барои ман камака кушод мегирамаш. ҳозир ман ина ман қолаби рафидара гирифтам. И даже бо калонтар гирифтам, барое ки навда фикрам зад ки агар пахта бо пуриш кунӣ бо майда мешавад. барои мо бо калонтара гирифтам. ҳам тай дарз меояд, ҳам вақте ними пахтаро ки пур кардӣ чӣ мешавад, баъд бо майда мешавад. барои ҳамин калонаш гирифтам. ҳозир яка мебиремаш. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина дугонаҳо дидем чӣ хел кругле хушрӯ омад. набинед ай чанқа калонай. ҳозир пахтара ки пур кардӣ и майда мешавад, ҳам бо тай дарз меояд, ҳам майда мешавад. барои ҳамин ҳозир яка баъд духтани гирдванош меравем, кругле медӯземаш. ҳамин рӯз дугонаҳо бекор мондум. баъд гуфтам вай кунам. яке ҳаваси чапотим кард. Гуфтам бияк рафида. Фикрам дар фикрам яке нонпазӣ
очаҷоном ба ёдам зад ба гуфтам ки бе як бор як рафида канама чапотӣ тайёр кунам ба рафида. Акаму хидма дар чи дар қишлоқ дар Тоҷикистон приставид кардам. Да гуфтам ки бе як рафидаҳак мекунам. Я рафидаак мекунам. Гуфтам ба ҳамин рафида метунем ба ин рафида чапотӣ, гирдача, чизе ки форамон мепазем. Бе гуфтам я рафида мекунам. Фикр кардам чӣ хел мекунам. Баъд мағоза рафтам. Гуфтам ягон хел болиштора даст кардам. Ҳастае ку болиштои пария, болиштои чанд болишта даст кардам. Мефаҳмӣ ки пария охи. Баъд ҳамо чишон сурати пар кашидагия вай кардам. Зиқ шидам. Гуфтам ин нестай чи хеле болиштакои вай чи. Агар не и пахта нестае, и намедонам чие, и синтетика чие ранги хай ҳамчун пахта истифодаш мебарам. Не ки пахта нестае, и намедонам чие синтетика. Ine ки ҳамира яке нигоҳ кардам ки дар танаш нестагия ки чи парӣ нестае. Баъд гуфтам бе ҳамира мебарам хона. Агар ки хаям хел боша рафида тайёр мекунам. Кама как шохӣ карда будам. Нигоҳ кардам ки хеле гуфтам мешава. Хая бор попробия мекунем кали бинем мешава ё намешава. Гирифтам ина хай якҷоя ҳама каса кандем дидем. Хай ози попробия мекунем мешава намешава. Не ки ман хела ба худо ҳаваси ҳамин рафидаву остинчаву хеле чизо мебурдакам. Хай гуфтам якта медузем чизе шидагӣ шид нашид. Хай ба дастам чапотӣ мекунам. Не ки ҳама қад чапотиҳои дедониро ёд кардам. Шумо чӣ дугонаҳо? Хай кадомет метонен, мошалло, кадомет наметонен, нами мара бинен, ман дузанда нестам. Не ки хай медузем не каҷала паҷала. Медузам. Бинем рафида мешава ё ки остинча ай фикри кардагима. Духтараку ҳози дар чиян? Мактаб нестан, хонадан, рӯзадор, гаранг. Дига Динозавра файрод мекунам. Динозавр биё камерама истикун. Ай тараф мо Сабринаро файрод мекунам. Сабрина ҷон биё чира камерара ай тараф мона. Сиёмшиков режиссёрама медикасан. Ё набошам ба худам маҷбур айс мемонам. Сиёмка мекунам. Штативи динё харидам. Штативро мебариш исмемониш айда мегӯм бе ба дастам кунам осонтарро меғалтад. Бисёр одамо ба даст мекунам, нега ба даст қинай. Айросӣ ба даст сиёмка кардан ганда қинай. Ина бонувои азиз, чӣ хеле мебинед духтем тайёр кардем. Ман як бор ҳамихел ростакӣ духтамаш, ду бори дига лавша қат кардам барои ки риштаош набурояд. Чӣ хеле мегӯем риштаош наруша. Ин ҳамихел духтамаш. Як бор ростакӣ духтам просто ҳамихел. Ин бора лавша таҳ кардам ба духтам. Як чи пирсиданӣ будам духтараку бонувои азиз. Дар ғарибӣ кадометон рафида дорен ё ки остинча дорен? Дар комментария нависем. Баъд ки ранги ман хеле рафидаву остинчаи бобидии момагира дӯст медорад, дар комментария нависем. Ака медонам ози тараққиёт хеле зиёда. Дига остинчаву рафидаро ҳеҷ ки писанд намекунад. Не ки ман рости гап нағз мебинам. Остинча, рафида хеле чизоро нағз мебинам. Ҳамин давраи пеш
чихет будан давраи саюз хаями очаву момаву момакалонамо рафида остинча кор мефармуда. Баъд чӣ буд иҷошоли медузум ба проблемия вақте ки ягон ҷо тӯй файрон мекарданд давраи саюз ягон ҷо тӯй файрон мекарданд баъд тӯй мерафтанд хаями очаам ёки очаҷонам ёки момаи раҳматимонам ё тӯй мерафтанд ба чишон медодам фақат ҷома ба аймо ҷомо меомарданд меоварданд ҷомои танг ҷомои хеле майдак ба очаам ёки момаам мегирифт тез остиноша мебариду остинча тайёр мекард фақат нами ҷомҳо остинча тайёр мекардам. Баъд мучхор буд ки мучхор дар замино яхел алафай чӣ дорад хӯрак дорад мучхорш мегӯянд ай ҳамун очаам фақат рафида мекард ба худо ҳамиқа ҳавас мекунад ки мара мерафидау чи остинчара чӣ қа нағз мебинам. Баъд буда ки румолча мебофтем румолча медухтем курчоқати даврои мода румолча буда локӣ буда ҷома буда ҳози дигар айгиҷо на ҷомае на локияе на рафидае на остинча ҳози зинда бошад ҳама чизои вай чӣ мегӯянд гуфти гапҳои дилнозаи духтари ма ки техника тараққиёт дигар шидаги ҳозир ман нишон медиҳам остинчаи мара бинед дугонаи азиз остинчаи ма чӣ хеле остинчаи резинӣ ина зинда боша остинчаи резинӣ инамё қади хитпазда метини остинчаи резинӣ ҳозир зинда боша инами чизои резинӣ мегири дигар остинчао рафидара ки нигоҳ мекунам писанд мекунад ҳеҷ ки намехӯад дугонаҳо кадомед ки дар ғарибӣ остинча доре ёки рафидаи момагӣ доре дар комментария нависен ёки кадомед нағз мебинед ранги ман хеле чизои давраи очагии момагира нависен ба худо ман нағз мебинем хеле чизои пеша рафидара остинчара хеле чизои чира нағз мебинам. хай иншолло ки видеои ман ба шумо писанд меояд. Касе ки подписатсия шидаги нест подписатсия кунад касе ки лайк намонда тамошо кардиста лайк монад то охири видеора беки қатъӣ мебошад то охири видеора қатъӣ бошем ба ай тоҷикистон мекунам ягон ҷомаам рӯй кунам бо остинча мекунам и болишт воришид хеле лозима ира тайёри ториш мекунам ба остин рафидада монандш мекунам ба бибинем инам хел омад ҳозира мо хел як бор медузем баъд бо мебинем ки чӣ хел мешавад. ҷои холиша ба инами сӯзан пур мекунем инҷораби холия нехе пур мекунем диде пур шид ёки на иҷора ина дидем пур шид ҷое ки холия немехел ба сӯзан пур мекунем пахтара мекашем меёрем ҷои холиро пур мекунем ина бинед чӣ хел гирди хуш омад ина хел ҳозир як круг меравем чтоб ранги вай рафидада монанд шавад.
Розе михил гирча як круг меравем, чтоб камакак хид бишина Рафида. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Куки калон мегиремш. Ина михел духтмуш. Михел калон духтмуш, оли ириора ихел мекашин ки чтоб и вай шава. Бишина ами Рафида. Бишинава Рафида да монанд шава. Иора ма барам калон гирифтам. Бин ихел мекаши ранги чихали курпачара медузи коша камака калон мегири баъд риштара мекаши Рафидара мам хел мекуним. Ози мам хел мекашимш. Ина тахтаракот Рафидаи мо тайёр шид. Хайка дузанда нестум каҷала паҷала духтум шолай боло и бо чӣ меоя астар меоя барое ки вай астар меоя ҷа дасташ мекунӣ барои чиркин кишид амо астаракша мегирӣ мешӯӣ тамом худаш тоза нест айтак намехел хай баъда комментария боҳо битем рости гап дузанда нестум якум бора Рафида кардистам просто ҳами нағз мебинам Рафида остинча ҳами хеле чизора нағз мебинам хай то охири видеора бо мо бошен то яъне ки астару даста кардану ҳамаи чиша то ки бибинем баъда комментария нависем ки ма Рафидара тонистам када ё не. Ина дугонои азиз намехел духтам ма хостам ки як бор биравам не ки дидам ки ба як бор намешавад чанд кӯк гирифтамаш намехели омад хай и якум бор кардистам баъд дар комментария бинависем боҳо битем ки и Рафидаи ма чӣ хел омада и вай навшогирдӣ мегӯям ку мара мехел навшогирдӣ кардам ана баъд иҷада дӯстони азиз ина ма дасташа тайёр кардам гуфтам видео дуру дароз нашавад то иёра ма мебираму медузам видео дуру дароз мешид барои ҳамон ма дасташа тайёр кардам ина иёрам хай бридам тайёр кардам не ки ози ма бояд ки ба чени ҳами бигирам ина мехел ина мехел бояд биёя растаяниш ина меқа мекозира кругли мебирем баъд медузем барои болош барои и агар чиркин кишид Рафида ки чиркин кишид ваиш мегири оз так Рафидаша чиша астаракша мешӯи бо мекашиш иш барои пушташ ина барои пушташ кардам ҳозир ишам мехел мебирам кругляк мебирам медузам هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد ма коси намирам ина мехел круг мегирем медузамш круг гирду ба гирд баъд бандаш мегзаронем ساكن في روحي وقلبي وادعي واقول يا ربي انول شرف رؤيا ина дугонои азиз духтам гирду ваноша чӣ мекунам банда тайёр кардам бандаш мегзаронам ва бо барои ақибша тайёр кардани ақибаша бандша мегзаронем ира тайёр кардем ака бо астаи пушташда мегзарем
اینو کروگلی میبریم، کروگلی میبریم، میدوزیم در تنه یمیچی، بعد دست رو میمونیم میدوزیم. دستش ما تیار کردم. نور الله فجرا جد بعد العسر يسرا ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب. أنا بخد تخنم تیار کردم. وزاک بالای ایران میکشیم. کسی که رفیدش میفوره مرحمت در علمون رفیده های ارزون ذکر ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت. اینا دخترک های عزیز دگونای عزیز و مهربان رفیده ما تیار. میتونی که چپاتی را پختن بگیری در دخوفکه. خیلی دوستان عزیز با همین ویدیو به آخر میرسه. ویدیو اگر پسند شما اومد دگونای عزیز پدلیت کنین در شناساتون در دوستاتون. انشالله که ویدیو پسند میآید برای که این ویدیو برای مخصوص برای زنهای درکاری ویدیو های بسیاری همه ما قریب که در غریبی ما خیلی چیزا حتما ما در درکاره. برای همین اگر که محقول شید مرحمت نویسین در کامنتاریا کمی تونستم یا که نرفیده را خیلی نو شاگردی بود. انشالله که با یا برده بار کنم ممکن که دستم راستی راست شوه. خیلی حاضرش در همه تونستم. هیچی در پیچی میگن برای خاطر چپاتی همین را من تیار کردم و نصیب باشه که با این من چپاتی میپزم. خیلی دوستان عزیز تا ولاگای آینده پدلیت و لایک رو فراموش نکنید. خدا نگهبان همه ما و شما. خدا حافظ.